як мисол меорем ба шумо и электронни регистратсия бигем хатона мекунем. ана ҳамун приложенияда хатона сабти ном мекунем. монеа мешава шуморо ба Россия даромада намемонад. салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. ҳатман лайк гузорен, бо диққат гӯш кунед. бародаро, чхеле ки медонен 10 сентябр гузашт ва одамое ки бедокумент будан, қарздор будан, аялав депорт чон кардесанд. касе ки мехоҳад бидонад депортш кардиянд ё ки не аз Россия, номери WhatsApp мебарад, бинависен, проверкаи запрет мекунад. приложенияи Амина. чхеле ки медонен, дар Федератсияи Русия як қонуни наве, тағйироти наве шид ки муҳоҷирон аз иҷа пас метавонанд бо тариқи ана ҳамин приложения худшона сабти ном кунанд. як мисол меорем ба шумо и электронни регистратсия бигем хато намекунем. дигар ба мисли пештара шумо рафта ба посредников ба дигар касон муроҷиат намекунен ва шуморо фреб намекунанд, яъне ки регистратсиятона аз ба задани удалид намекунанд. ҳамин ҳози ҳамаш дар дасти худи шаҳрвандои хориҷӣ шидагие. ва дар инҷа як мушкили дигар чие бо бародаро? мумкин баъзе нафаро бутонанд ё баъзе нафарое ки натонен, агар дар комментера бинависен, мо дар видеои оянда тарзи коркунии приложенияро запис экран карда нишонтон медиҳем. мушкилиш чия? мушкилиш ҳамия ки бисёри нафарҳо намефаҳманд ҳамин чиза ва мераванд ба фмс ба дигар ҷоҳо очират истодаву мақсад пул дода ҳамин приложенияро худшона сабти ном кардесанд, мақсад ба мушкилиҳо дучор мешаванд. аз сабаби чӣ? аз сабабе ки худшон наметавонанд пул кардан. яъне бародарои азиз ва гироми қадр, регистратсия бигем ки коғазиш аз байн рафт, хато намекунем. дигар шумо метавонед дар телефонҳои худтон дар ҷое ки зиндагонӣ мекунед, аз ана ҳамун адресон, мақсад геолокатсия қати ана ҳамун приложенияда худтона сабти ном мекунед. ва сабти ном ки карден, и геолокатсия упр кардаи шумо ба вазорати корҳои дохилии Русия бигем ки сабт мешава ва таҳти назорати вазорати корҳои дохилии Русия қарор мегирен. ана ҳамун телефоне ки шумо сабти ном кардаген, мисол ҳар куҷое ки мерен, бигем ки геолокатсияи шумо дар уҷа сахранӣ шидагия ва нишон медиҳад. ба ҳамин хотир бародарои азиз ва гироми қадр, гуфтаниём ки ин як кори хуб шид аз ҷиҳате ки бисёри нафарҳоро фиреб мекардан. вақтҳои пеш як ҳафта ду ҳафта пас регистратсияошон аз база мегирифтанд ва меқапиданд, мардум дар азоб мемонд, депорт видваренашон мекарданд аз сабаби надоштани ана ҳамин регистратсия. ҳозир бигем ҳамин коғазиш аз байн рафт. бо дар ин масъала агар ягон саволҳои нофаҳмо боша, шумо бинависонед, мо подробнитар видео мекунем, мефаҳмонем барои шумо. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. каседа доруҳои гиёҳӣ дар кор боша, заказ кунед ва истифода баред. саломатида фоида дорад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. давлат нависондай. салом акаи Сорубон. ма патентма платит кунам. тоҷикистон бирам биём, метавонам ба ҳамун патентам кор кунам. вақте ки патенти шумо муҳлати дароз дошта боша, агар ки 1 моҳ ё 2 моҳуш мондагӣ боша, хубуш бироен аз сари нав ки даромаден, баъд патенти нав мегирен. ин барои фоидаи шумо. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорубон. меган аз аэропорти Внукова тоҷикора гардондесиянд. ҳамин гап рост боша? мақсад ҳамара нагардондесиянд. хеле ки худтон медонен, айни ҳол аз як самолёт ҳич нагардонанд, 5 нафар 10 нафара ба ягон причина аз рейс мегардонанд ва ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. касое ки проблема дорен, проблемаҳоятонро ҳал кунен, ба Аэросия бибуроен ки барои абрад надоромадантон ҳамун проблема қарз парз дигар чизо монеа мешава, шуморо ба Россия доромада намемонанд. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорубон. загранпаспортам як варақаш даридай ва метавонам Россия барам ё ки аз нав кунам. мутаассифона наметавонем ба он загранпаспорт шуморо сабаб карда метавонанд ки вориди Россия даромадан намонанд. шуморо аз ҳама хубуш загранпаспорти нав мегирен ва заграни пештарара сурат мегирен ки ана хеле проблема дошт ва барои ҳамин проблема ма заграни нав гирифтам. барое ки заграни нав гирифтан ирам подозритель наметавад дар аэропортҳои Россия аз сабаби ному фамилия иваз кардаен гуфта, шумо депорт дорен гуфта, метавонам проблематон кунам. бад як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорубон. ҳазор раҳмати калон ки видео мекунӣ, каме ҳам боша ба мо фоида мераса ва мо як чиза мефаҳмем аз шумо. зинда боши ака, пешравӣ ба пеш.
сарбаланд хонаобод бошен, шуморо морам кӯшиш мекунем ки як чизи нав, як чизи хуб ва як чиза осон карда барои шумо бифаҳмонем, то як чизи хуб дар кориро аз худ кунен ва ягон мушкилия, ягон проблемае аз ҳамин видеоҳо вақтона ҷавоб гирифта ҳал бикунен. мақсади гап. як нафари дигар нависондай: салом макаи Сормон. Депортора авф мекунанд мегӯянд. Рост боша ё ки не? Авфи депортҳо ҳозира шуда навигарӣ нест, информатсия нест дар ин масъала. як нафари дигар нависондай: салом макаи Сормон. дар бораи квота ягон информатсия битед. мегӯянд ки квота қабул шудесай. Рост бошад ё ин ки не? барои квота яъне ки ана ҳамин 15 сентябр мисоли гап як рӯз пеш дар назар дорем ё ки навигарӣ шидагӣ буд, мо информатсияи подробни надорем. мавзӯи шидагие ки аризанависонӣ ва дигараш сар шидагӣ аллакай барои донишҷӯён информатсияи пурра надорем. мо информатсия ҷамъоварӣ мекунем, дастрас мекунем, баъд як видеои алоҳида мекунем, ҳамаша барои шумо пешниҳод карда мефаҳмонем. интизор бошем бародари азиз. як нафари дигар нависондай: салом макаи Сормон. мегуфтед ки нархи нишондиҳанда ҳозир чанд сомон аст? хизмати алтернативирам қимат шидагӣ ҳаст ё ки не? нархи нишондиҳанда дар соли 2025 баробар шидагӣ ба 75 сомон ва нархи нишондиҳанда ки боло рафт, аз сабаби боло рафтан тамоми ҷаримаҳо ва дигар пардохтҳои бонкӣ низ нархаш боло меравад. яъне ки пули хизмати алтернативирам ҳамчунин нархаш баланд шидагӣ аст. зинда ва сарбаланд бошен. барномаро ба ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com